шабакаи интернетии Шорух Официал тақдим мекунад. салому дуруди бепоён ба ҳамаи шумо бародарону хоҳарон ва ҳама шахсиятое ки айни ҳол садои Шоҳрух ба гӯшашон мерасад. имрӯз хостам ки қиссаи як додараки 14-соларо пешкаши шумо гардонам. рӯзе ин додараки мо бо ҳамроҳии ҳамсинфонаш ба мактаб мераванд. дар синфхона нишастаанд, ногоҳ муаллима меояд, ба ҳама салом медиҳад ва ҳама дар ҷойҳои худ мешинанду додараки 14-солаи мо аз ҷой хеста дар байни ҳамсинфон ба муаллима мегӯяд ки ман ба ту ошиқ шудаам. муаллима ба ғазаб омада аз гӯши ин додарак гирифта ба назди мудири мактаб мебарад. мудир дарҳол ба падари додарак занг мезанад, мегӯяд ки писаратро аз мактаб хориҷ мекунем. падар мегӯяд ба чӣ хотир? мегӯяд писарат хело гуноҳи вазнин кардааст. баъдан падар ба мактаб омада мегӯяд писарам канӣ? мегӯяд дар назди ҳамсинфонаш. меравад, мебинад дар ҷояш нест. дар варақ нависондааст: падарҷон, муаллимҷон, муаллимаҷон, ба модарам хело монанд буд. ба ҳамин хотир